ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. дар ин навор як чанд мошинои беҳтарин омода кардем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо кунед, албатта ки дастгиёра фаромӯш накунем. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. ширкати софсавдон тахфифи якмоҳаи худро эълом мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кирмҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. барои ҳар як моҳ аз 7 то 10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд бца, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ тангқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед ки граница гузаред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат намоед. мо ба шумо тавсия медиҳем ки ба компанияи акаи алиҷон муроҷиат намоед. акаи алиҷон шуморо ба граница бурда меорад ва барои дуруст кардани документҳоятон ба шумо кӯмаки худашро мерасонад ва нархи роҳгирош ҳам арзон аст. номерҳо дар рӯи экран аст. метонед занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метаҳад ва бо арзонанӣ мекунад. аз номи канали Автолайф суҳбат кунед. Camry бародаро 2007 объем 2.4 бензини холӣ тамошо кунед. касои дамахуд мешаванд. номеро якара ман мемонам, занг бизанед. бо якам барои шуморо пурра маълумот метаҳад. 4 та баношам намай сасени созай. O'zi як салом шумо мегирам. Дарош электран. Коробкаш ҳам автоматай. Навортош ҳамаш кор мекуна, кондитсионериш ҳам кор мекуна. Чуқуло ҳама наван. Потолок ҳам навай. Газ бензина. 2.4 газ бензин. Mauca kasayı bir kuş çalmış mı? Narxış 94,000 сомон. бо муомилаам дора. номери яканис 008 777 967. лотиш хубай. Mercedes Sechka бародаро ҳай вагон тамошо кунед. 2000 сол автоматай объем 2 кондитсионериш кор мекуна. обогрев сидени дора, автопилот дора, второй электрон, датчико дождяй, ҳамаш қоидавияй. ҳуҷҷат тонировкаш ҳам солонай. мошин тупчай, 4 таванош ҳам навай. ҳама ҷоша камера мекунед, тамошо кунед. ҳуҷҷат тонировкаш ҳам солонай. салонош кӯҷни салонай. ин салонои классан ку. коробкаш ҳам автомат D+. кондитсионераш ҳам ях, навортош ҳамаш кор мекуна. ҳамагӣ 224,000 пробег дора. лук ҳаст. кӯҷни салон. мошин қоидавия.
нархаш 110 000 сомон. Объем D. Неки қойдавия хусечка ягон кам дина дура. Номерои ака 938 77 77 01 D-Tanol 990 88 09. Аушо кунем бавордаро усечка деум маша. Салонош ранг салон е классон ко амхелам. Абдуллай. К5 бавордаро тамошо кунем 2010 объем D 4 та балонш нав ҷат тайинровка солона бензини холӣ. касои да маъқул мешавад номерои акаро ман мемонам занг бизанем бо қайтон муомилаи хубам мекунад. тавсияиш қоидавие. салон шояд тамошо кунем. салон кожаи чолошам наван. коробкаш автомат, кондиционершам яхай. потолок панорамае. второй электрон. обогрев. мультирулам ҳаст. состояниш қоидаи старт-стопам дора. потолок шихай панорама. мошинчои зуро намеём. камера аз худам. моторшам тамошо кунем. нархи чанд така? нархи 120 бо муомилаам дора. номерои акара ман мемонам ай пеш занг бизанӣ қайтон муомилаи хубам мекунад. номерои телефон табугӯ ака 93 422 81 82. тамошо кунем бавордаро. К5 ҳолати беҳтаринаш. Tanışık maşını. Ne kadar? Mercedes C-чка бавордаро 99 сол вагони 99 сол объеми 24 қати. состоянии беҳтаринаи 24 бензини холӣ. ҳуҷҷат тайинровкашам солонаҳай. касои да маъқул мешавад номерои акаро ман мемонам занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълумот метавад. ҳолатшам қоидавие. 4 та балоншам навай. ҳоли ман як салоншам мегирам тамошо кунем. нархиш 85 000 сомон. ҳамин расчёти 80 та мета. коробкаш автомат D+ дарои электрон. кондиционершам яхай. кондиционершам яхай. ҳамаи навотош кор мекунад. ай бохтонам мебинед дар камера. срочно фурӯшия. номерои ака 008
3 تا 7 باز بو شما میگم اینجا این نمره اکا 008 3 تا 7 چند بود 967 تماشا کنید سیچکا سروش نفروشیه مقصد ارزونه نقشان 99 دو چور سیچکا هم دو چورش قویده یک салонаш кожни салонай ин салонои классан ку коробкашам автомат D плюс кондиционершам ях навортош ҳамаш кор мекунад ҳамагӣ 224 000 пробег дора лук ҳаст кожни салон мошин қойда